дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудио спектакл аз рӯи асари одатҳои шаҳрӣ ҷумъа қудус дар иҷрои ҳунармандони театри давлатӣ драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом. мо ба қисмати ҳафтум расидем. дохили хонаи қаҳрамони мо Каврак, Низом ва падараш Каврак баҳс доранд. ҳамин тавр дадаҷон, шумо аз рӯзи аввалини ба тахти сардорӣ нишастанатон ба роҳи ҷиноят рафтед, ҳарчанд ки худатон маро 22 сол ба некномӣ ҳидоят намудед. браво, офарин, Шерлок Холмси ҷадид. тамом? не, ҳоло тамом не. ҳукуматро ҳам барор. охир модом ки маро дар сари ҷиноят дастгир карданд, ман бо ту бояд аз паси панҷара суҳбат кунам. вале ҳукм дигархелтар баромад. ту тирмизак, аз дасти дарсҳои дар университет хондаат девона шудаӣ. ту бояд ҳатман дар ягон курорт дам гирӣ. дар хусуси роҳхат умуман ташвиш накаш. худи пакгоҳ ёфта медиҳам. дар воқеъ ёфтани роҳхат ба курорт асло ҷиноят нест. барои худам фармуда будам, аз тарафи иттифоқи касаба. ту ки зарурат дорӣ, ба ту бахшидам. лутфатон зиёд аст, вале саросима нашавед. бас аст. акнун вақти хоб шуд. не дадаҷон, ин ҳанӯз муқаддима аст. он тарафа шавқовар нест. пас аз чанд рӯза ки Рустами Достон аризаи нав навишт, маълумотномаи пешинаашро аз эътибор соқит кард. бодомчаи ту бошад тамоман аз бозӣ баромад. ана ҳаминаш барои ман аҷиб. чӣ чизаш аҷиб? чӣ тавр онҳо аз фикрашон гаштанд? чӣ тавр мешуд? ҳақиқат ғалаба кард, тӯҳмат ошкор шуд. Рустам ки саводи казоӣ надошт, дар ҳисобу китоб хатогӣ кард. одоми кӯдак сари вақт аз кӯтоҳандешиаш бохабар шуд. не дада, масъала дигархелтар аст. боз чӣ хел? рӯи рост гӯй, ошкор гӯй. русчалакон ба дилам зад. чӣ хел бодом студенткаи техникум шуд? ман аз куҷо донам? мисли дигарон будагист. не, дигарон моҳи август имтиҳон супорида аз комиссияи мандатӣ гузашта соҳиби дафтарчаи студентӣ шуданд. бодом бошад аз комиссияи мандатӣ нагузашт, ба вай 1 балл нарасид. бодоми бетоле қариб 1 моҳ дар идораи шумо кор кард, вале нохост охири моҳи сентябр донишҷӯи техникум шуда монд. чӣ асроре! дар пешгоҳи бино бодом ва ҳасан. бодом ҷомадонашро маҳкам карда истодааст. салом бодом. хайр, ташаккур ба ҳама ғамхориятон. меравӣ? бубахшед ки чанд рӯз шуморо ба ташвиш монондам. ба куҷо? ба хонаи прокурор. духтарак, ақлатро ба ҷояш мон. ақлам акнун ба ҷояш омад. ту духтаре ки бечора, охир ту ба қишлоқ баргашта наметавонӣ, шарм медорӣ. не, парво накунед. шаҳратон ба ман маҳқул шуд. ба ман гӯш кун. дар шаҳр сарпаноҳе надошта бошӣ, хешу табори дигаре надошта бошӣ, ту ба куҷо меравӣ? ҳукумат сағиру кабирро хор шудан намемонад. хайр, ба ҳар ҳол ман бояд куҷо рафтанатро донам. пас донед, ба хобгоҳи комбинати бофандагӣ. ба кор даромадӣ? ҳа. духтари бечора, ягон ҷои дигар ёфт нашуд? шумо чӣ маслиҳат медиҳед? маслиҳатҳо бисёр. ту саросима нашав. ана бо Каврак Камолович гапзанон мекунам. пеш аз вақт шодӣ накунед. кори комбинат чанд рӯза, лекин вазифаи аввалин дараҷаи ман зада чаппа кардани Каврак Камоловичи шумо. ҳатто соддача. ана баъд ба институт дохил шуда, онро тамом карда, омада ҷои Каврак Камоловичатонро мегирам. кӯдаки беандеша. чӣ беандешагӣ дар ин ҷо? духтаре ки бечораи гӯлу гумроҳ, ту ҳатто намедонӣ ки он кас чӣ одами дарёдиле ҳастанду ба ту чӣ қадар некиҳо карданд. некиҳо? барои чӣ? медонам. 6 одати нағзи шаҳриро ёд доданду ба хушбахтии ман дар 7-умаш дармондан. акнун мо вазифа дорем ки одатҳои қишлоқиро ҳам ба он кас ёд дода монем. андеша карда гап зан, духтарча. шумо андеша кунед.
истиҳола кунед. Дар пеши вай чорқат шуда гап занеду хушомад гӯед. Ман аз ҳеҷ кас сари тарс ҳам наdoраму тамаҳам. Каврак Камолович, одами табаррук, бадгӯӣ накун. Чӣ гуна табаррукан медонем? Он кас одами хубанд. Ту намефаҳмӣ. Ана инро барои ту фиристоданд. Пул? пора? Рӯзатон ба ҳамин расид ки ба як духтарчаи мушти пар пора медиҳед? даъватҳои ту ба он кас ягон зарра аҳамият надорад. Он кас ҳамчун одами раҳмдилу некукор аз идора рафтаранатро фаҳмида инро дода фирсонданд ки азоб накашӣ. фаҳмидӣ? гумон мекунед ки ман кӯдакам? ман як духтараки деҳотӣ, вале бисёр чизҳоро хондаму шунидам. медонам ки Каврак Камоловичи шумо ба ин корҳо устоянд. вале сабр кунед, лингатон аз осмон меояд. ман ба шумо нишон медиҳам. духтарчаи содда, боз як бори дигар ба ту мефаҳмонам ки он касро Каврак Камолович мегӯянд. ба он кас дандони ту намегузарад. ва ин лутфу марҳамат ҳам на аз тарс, балки аз раҳмдиливу ғами туро хӯрдан аст. чунон гап мезанед ки гӯё сардоратонро ман намешинохта бошам. шинохта бошӣ, бояд фаҳмӣ ки он кас фақат дар фикри беҳбудии зиндагии ту. он кас худашон бепадар калон шуданд ва нисбат ба сағираҳо бепарво буда наметавонанд. хайр, маро ба ҳолам монед. албатта падарам мебуданд, ман ба ин рӯзҳо гирифтор намешудам. моргазад туро. охир Каврак Камолович ба ту падарӣ мекунанд. ғамхории он кас аз меҳрубонии кадом падар кам? падар гуфтеду мондед. бовар намекунӣ? ана инро бин. хату савод дорӣ? инаш боз чӣ тӯмор? бале, дафтарчаи студентӣ. аз они ман? конечно, ҳайрон нашав. чӣ хел? ана ҳамин хел. ман аз комиссияи мандатӣ афтида будам ку. як бал намерасид? барои Каврак Камолович ҳалли ин кор як чизи дупула. як мижа заданашон кифоя аст ки ба ту дипломи ин техникумро ҳам биёранд. мақсад аз он корҳоятон ҳам дурусттар омӯхтани ту буд. ман бисёр ҳаваси хондан дорам, вале чӣ хел мешавад? ман метарсам. ҳеҷ ҷои тарс нест. ту фақат аз комиссияи мандатӣ нагузаштӣ. пас аз сар шудани дарсҳо як кас аз баҳри техникум баромада ҳуҷҷатҳояшро гирифта меравад ва ҷои холимондаи ӯ насиби ту мегардад. аҷиб. албатта бедахолати Каврак Камолович ин кор ғайриимкон мебуд. вақти ту хандид, вале ту вақти худро пеши по мезанӣ. охир он кас. духтари нағз, гапи бисёр бахар бор. ана ин дафтарчаи студентӣ. агар хонаи ман маъқул набошад, ана ин ордер барои хобгоҳи техникум. гиру соҳибӣ кун. пажалуста. ана ин пул барои китобу дафтар. фақат боз худат медонӣ. ба муфаттиш баёноти нав менависӣ. мегӯӣ ки чизҳои пешнавиштаат хато буданд. ту аз ҷавониву бетаҷрибагият ба доми фиребу макри дигарон афтидӣ ва акнун ягон даъво надорӣ. ин ҳам ту барои нишонаи миннатдорӣ. амак, охир ин чӣ хел мешавад? саросима нашав. фикр карда баро. бояд огоҳ кунам ки баъди ин ҳодиса ту ҳеҷ гоҳ студенти ин техникум шуда наметавонӣ, чунки он касро Каврак Камолович мегӯянд. воқеан ин ҳуҷҷатҳо ҳам пас аз ба дасти муфаттиш расидани баёнотномаи нави ту ба амал соҳиб мешаванд. фаҳмо? ана ин коғозу қалам. фикр кун. ман то бегоҳ дар хона мешавам. фикр кун духтарак. пака. поини қисми ҳафтум. идомаашро фардо дар ҳамин вақту соат бишнавед. сомиёни азиз, шумо аудиоспектаклро аз рӯи пьесаи одатҳои шаҳрии ҷумъа қудус шунидед ки соли 1985 навишта шудааст. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари швейтсарӣ оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории Кандефем амалӣ мешавад.